валиҷон азизов ситораи воқеӣ на танҳо тоҷик балки саҳнаи байналмилалӣ аст. сароянда зиёда аз 18 сол аст ки дар саҳнаи ҳунар мебошад. салом дӯстон, ҳатман обуна шавед ба шабака. мо оғоз мекунем. валиҷон азизов санъаткор бори аввал дар давраи донишҷӯӣ баромад карда дар ҳол машҳур гашт. пайваста таваҷҷӯҳи мухлисонро ба худ ҷалб мекунад, сурудҳои тоза мебарорад. валиҷон азизов дар деҳаи сангистони вилояти Суғд дар оилаи оддии марди кор ба дунё омадааст. ҷавон пас аз гирифтани шаҳодатномаи таҳсилоти миёна тасмим гирифт, ки таҳсилоташро дар соҳаи мусиқӣ идома диҳад. абдувалӣ номи аслии валиҷон аст. вай ба факултети ҳунар дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд дохил шуд. фаъолияти мусиқавии сарояндӣ маъруфи тоҷик аз соли 2002 оғоз шудааст. донишҷӯи курси сеюм ҳамроҳ бо як дӯсташ ансамбл таъсис дода ба ҳунарнамоӣ шурӯъ карданд. чанд суруде ки рафиқона сабт карда буданд, онҳоро номовар кард. гурӯҳи эҳсон ном дуэт буд, ки дар шаҳри Хуҷанд бо муваффақият баромад кард. дӯстон чанд клиперо сабт карданд, ки дар интернет хеле маъмул буд. то соли 2022 валиҷон азизов сарояндааст, ки на танҳо бо шӯҳрати миллӣ, балки дар хориҷи кишвар низ маъруф аст. ҳунарманд барандаи озмуни байналмилалӣ DAF BAMA Music Awards мебошад. озмун дар олмон баргузор шуд. дар миёнаи моҳи феврали соли 2021 дар YouTube суруди нави валиҷон азизов бо номи «Саробе» пайдо шуд. дар тӯли камтар аз 2 ҳафта ин видео тақрибан 300 000 тамошобин ва соли ҷорӣ дар муддати 2 сол 2 миллион тамошобинро ҷалб кардааст. тибқи маълумоти кушодаи интернет, сароянда дар оилаи серфарзанд ба воя расидааст. абдувалӣ азизов, яъне валиҷон азизов, 2 бародар ва 1 хоҳар дорад. сароянда оиладор аст. дар инстаграми ӯ шумо метавонед аксҳои зиёдеро бо кӯдакон пайдо кунед. дар моҳи декабри соли 2020 мухлисони сароянда фаҳмиданд, ки фарзанди панҷуми ӯ таваллуд шудааст. ҳунарпешава овозхони ӯзбек шохрӯххон, Стивен Сигал, Жан-Клод Ван Дам дар синемо писанди валиҷон мебошанд. дар миёни ҳунарпешаҳо ва овозхонаҳо ба ӯ Дженнифер Лопес ва Кент, ситораи филми Титаник, маъқул аст. сароянда ба варзиш фаъолона машғул аст. ба теннису волейбол шавқ дорад. валиҷон азизов иддао дорад, ки сарвати асосиаш фарзандонаш аст. вақте ки шумо ба гавҳора наздик мешавед, аз рухсорҳо ва бинои онҳо бибусед, мефаҳмед, ки хушбахтии ҳақиқӣ чӣ аст. дар инстаграм менависад валиҷон азизов. бо ҳамин тамом дар барномаи дигар мо дар бораи Ғолибҷон Юсупов ҳарф мезанем. хайр азизон.